Ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канали Бозитиҷи 01. хотиррасон кунам ки инами 10 феврал соати 18:00 ба вақти Москва финали бозии 11 канали Бозитиҷи 01 мешавад. рӯйхати билетҳоро аз рақами 1 то рақами 1863 подряд шидагӣ буд дар канали Бозитиҷи 02 бировардем. даромада билетҳои худтона бинен, ягон хатогӣ бошад то рӯзи бозиро бо ислоҳ кунем. мондагии билетҳо ки набаромадаи дар ҳамун рӯйхат нест 1863 болош подряд кишидан вошам дар ҳамин канали Бозитиҷи 02 мебарорем. Бозитиҷи 02 канали Бозитиҷи 02 чӣ хел биёбем? номи ҳамин видеода ба ҳарфҳои кабуд Бозитиҷи 02 нависаги болош да биҷиқен рост ҳамун видео мерен ё ки рост ҳамун канал мерен ё ки дар поиски YouTube Бозитиҷи 02 бинависен. ҳатман дар ин видео дар ӯ видео ҳамашда лайк монен дӯстони азиз, яктаги лайк гузошта мешавад. раҳмат барои диққататон. билет айбозии мақсад 11 ҳоли ҳастай кадоме хоҳиш дорам метавонад дар бозӣ иштирок кунад. бародаре ки билет дорем барои шансихтона зиёд кардан ки 5 рӯзи дига монд метавонед яктаги дутаги билет гирен бо шансихтона зиёдтар кунед. мошинотон дар ин имҷа шуморо интизоран ҳозир мебарам, ман сиёмкашон мекунам ки шумо бинен мошинои худтона дӯстони азиз. рӯзи даҳум мақсад насиби кадоме мешавад омода бибаред. нархи як дона билет 350 рублай, 3 дона билета 1000 рублай гирифта метавонед. 10 билет гирифтен як билетка. ина бародари азиз Opel Astra G дар кузуфи хечбек. ина якташ, яктай дигаш ина дӯстони азиз, ин тарафи Astra G, ин тарафи Astra G. яктай дига лада приёрай ӯ да пеши домаи дӯстони азиз кӯшиш мекунем ушам баҳри шумо мақсад уш дар видео ҳастай ушам кам ҳай мекунем барои ҳам пеши дом да мондем. мошина созам ҳамашон хубам, кадоме ки бурд мекунем ошно шавад.